ҳамин никоҳи хештаборӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат ҳаст? ман шаҳрванди Россияро дорам, мара авлавам мебара. айни ҳол замин фурӯхтан манъ кардагиай. ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. барномаи имрӯзаи мо оиди нарху навои билетҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва дар идомаи барнома саволое ки роӣ кардаген мехонему ҷавоб мегардонем. то охири навор ба ҳамин хотир тамошо кунед. аввалин ахборот чӣ хеле ки мо гуфтем оиди нарху навои билетҳо. ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки охирон ҷаласаи директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 1.5 моҳ пеш буд ва нархи билета 5890 сомон муқаррар карда буданд ва хушбахтона айни ҳол боз аз 5890 сомон ками дигар арзон шудагиай. айни ҳол аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия нархи билет баробар мебошад ба 5600 сомонӣ. 5600 сомон шумо чӣ хел дастрас мекунед? вақте ки шумо билета пешакӣ мехарену 20 рӯз пас ё ки 3 ҳафта пас 2 ҳафта пас парвоз мекунед ба Федератсияи Россия. дар ҳоле ки шумо мерену яку якбора барои пагара агар билет хариданӣ бошед, мумкин ки билет наёбед ё ки мумкин агар билет ҳам ёфтем бо нархи қимат дастрас кунед. ва ногуфта намонад ки билетҳо айни ҳол дар шаҳри Душанбе, дар Хуҷанд, умуман дар ҳама ҷо ба фурӯш гузошта шудагӣ ҳастанд. метавонед ки харидорӣ кунед бирин. ва як чизи дигара ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки оли бисёри нафарҳо мегӯянд ки мақсад ин нарх ҳам олиам қиматай арзон нест. арзонай ба хотире ки пештар вақто 5 моҳ пеш, 1 сол пеш нархи билет 10,000 15,000 сомон буд. ҳамун хелам харидорӣ карда мардум ба Россия мерафт. ё ки ай Россия вақтҳое буд ки нархи билет то 100-150,000 рубла буд. айни ҳол фикр мекунам ки назар ба ҳамун вақтҳо бениҳоят арзон шудагиай ва умед дорем ки боз аз идам арзонтар мешавад. дар ин бора агар ягон ахбороти дигар кишид, ҳатман мо ба шумо пешниҳод мекунем. камтарак дарёфт карда будем, ҳамаша фаҳмондем. ва акнун саволое ки роӣ кардагиен мехонем. гӯш кунем бо диққат. амриддин холов нависай. ассалому алайкум бародар. ҳамин никоҳи хештаборӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат ҳаст ё ки не? мисол духтари холама ё ки духтари тағоима бигирам мумкинай? ҳамира як мефаҳмондӣ. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси оила моддаи 14 омадагиай ки ҳолатҳое ки барои бастани акди никоҳ монеа мешаванд инҳо мебошанд. акди никоҳ байни шахсони зерин манъ мебошад, аз ҷумла шахсиятҳое ки хештаборӣ доранд. мисол духтари хола, духтари тағоӣ ё духтари амакӣ. байни ана ҳамин шахсиятҳо никоҳи хештаборӣ манъ карда шудагиай мутобиқи моддаи 14 кодекси оилавӣ. оли бисёри нафарҳо менависонанд ки ма хешма гирифтагим ё ма хешма гирифтаистам. и гапҳо дурӯғай. не, и гапҳо дурӯғ нест бародари азиз. ма ҳар чизеро гуфтаистам, и дар қонун омадагия, яъне қонун никоҳи хештабориро дар ҷумҳурии Тоҷикистон манъ кардагия. маънои сураҳои Қуръон нависондай. салом акаи Сорбон, я савол доштум. ма билет дорум, 13 рӯзум ба 18 солагӣ шида намерасад. чӣ кор кунем? ака ҷавоб медоден. фикр мекунам вақте ки шумо дар Федератсияи Россия ворид мешавед, махсус дар ҳамин ҷиҳатҳо назорати ҷиддӣ карда мешавад. ба ҳамин хотир давернес чизи беҳтаринай дар ҳолате ки шумо агар 18 сола шидагӣ набошед. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. спорт новости нависай. салом алейкум бародар. ҳозир агар Тоҷикистон равем, аблавам мебаранд? Дим савол. ма шаҳрванди Россияро дорам, мара авлавам мебара. дар ҳолате ки агар
як шаҳрвандӣ дошта бошӣ намебаранд. Мисол двойное гражданство надошта бошӣ, тра дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Агар дар ҳолате ки двойное гражданство дошта бошӣ, метавонанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ба хизмати ҳарбӣ даъватат кунанд. Яъне агар дар Россия хизмат кардагӣ набошӣ, дар Тоҷикистон ҳам хизмат даъватат мекунанд. Агар ки хизмат карда бошӣ, даъват намекунанд. Ва агар як шаҳрвандӣ бошӣ, даъват карда намешавӣ. Баҳодур Билолҷон нависад: салом акаи Сорбон, ман ҳама барномаҳои шуморо тамошо ва дастгирӣ мекунам, аммо шумо ба саволи ман ҷавоб надодед. Узр бародар, агар ба саволат ҷавоб надода бошам, метавонед ки инстаграми ман ҳаст дар ҳамҷа, махсус дар ҳамҷа бинависонӣ ҳамсӯҳбат мешавем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. Сидан Тиҷей нависад: салом алейкум акаи Сорбон, саволмон ҳамияе ки барои мошенникӣ кадом статья ва чӣ ҷазо дода мешавад? Мегуфтед мошенникӣ дар бораи замина фурӯхта ҳозир ба ягон асос замина холӣ кунед мегӯянд. Илтимос ҳамин саволда ҷавоб медодем пешакӣ раҳмат ака. Бародари азиз, аввалан як чиз мегӯм ки айни ҳол замин фурӯхтан ман кардагиа. Ҷумҳурии Тоҷикистон қитъаҳои замини холира фурӯхта намешавад. Мисол мегирем, агар яке аз шумо замини холӣ дорен ва ман мераму ҳамин замини шуморо барои бинои сохтмонӣ харидорӣ кардани мешавам, дар ин ҳолат суд ҳалнома намебарорад, чунки дигар иҷозат наметиҳанд фурӯши замина. Ва чӣ ҷазо доштани мошенникӣ мутобиқи моддаи 247 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳои ҳамун кора дида баъдан ба ягон қисмаш шаҳрванда ба ҷавобгарӣ мекашанд. Мақсад ки моддаи 247 аз 4 қисм иборат мебошад. Агар ҳамин кирдори ҳамун шахсия дар кадом қисмеш ки ворид шава, баъдан ба ҳамун модда ба ҳамун қисмаш ба ҷавобгарӣ мекашанд. Салима нависад: салом, ба саволи ман ҷавоб нависед. Илтимос, хоҳарам 2012 аз Москав омад ва 2019 боз рафтанӣ шид, вале натавонист. Гуфтанд ки 10 сола запрет карданд. Аз Москав нею аз Тоҷикистон хела шуда метавонад. Сабабша нафаҳмидем. Рости гап, аз ҷумҳурии Тоҷикистон барои Россия рафтан запрет кардан, шама нав якум бора фаҳмидам ки хеле ҳолат мешида ё ки мумкин шуморо ягон кас ин гапа хато фаҳмонда боша. Вале манам дар ин бора ягон маълумот надорам, чунки сухани шуморо якум бора ма фаҳмидастам ки аз Тоҷикистон запрет кунам барои Россия рафтан. Ва ягон каса пурсон мешам, дар барномаи оянда ҷавоб мегардонам насиб. Шериф Шердил нависад: барои як чиза суҳбат кардан рақамҳои телефон пурсида. Намиҷада номи инстаграми ман ҳастай, метавонӣ инстаграм бидрои дар онҷа ҳамсӯҳбат бишем. Шарипов нависад: масъалаи авф чӣ шид ака, ягон маълумот нест. Маълумот охири моҳи августда ё ки аввалои сентябрда мумкин биброяд, то рӯзои 5 моҳи сентябра. Айни ҳол ягон маълумот нестай. Як каси дигар дар бораи моликияти зан шавҳар савол додай, нависондай ки бори чандумай савол додастам, ман ҷавоб надодам, гӯё ки лекин дар ҳамин комментария махсус аллакай дуюм бор дар барнома ман ҷавоб додам, вале аз сабаби намедонам то охира тамошо накарданат боша, мумкин ҷавоб нагирифта, як бори дигар ҷавоб мегардонам. моликияти муштараки зан шавҳар чиро мегӯянд? Яъне ки мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Кодекси оила дар моддаи 34 омадагиай моликияти муштараки зани шавҳар, яъне молу мулке ки зани шавҳар пас аз бастани акди никоҳ ба даст меёранд дар рафти зиндагӣ, моликияти муштараки зани шавҳар ба ҳисоб меравад. Ва моддаи 34 боз ҳастай дар моддаи 36 моликияти ҳар кадоми аз зани шавҳар. Мисол мегирем, агар дар моддаи 34 гуфтагие ки пас аз акди никоҳ ҳар молу мулке ки ба даст меёра вай моликияти муштарак ба ҳисоб мехӯрад. Ва моликияти муштарак чиро дар назар доранд, чӣ маъно дорад? Моликияти муштарак маънои ҳамира дорад ки дар рафти зиндагӣ ҳар молу мулке ки ба даст меёра, мабодое ки ҳолатҳои ҷудошавӣ ба миён меояд, пас аз ҷудо шудан ҳамун моликияти муштарак баробар тақсим карда мешавад. Вале боз дар моддаи 36 Кодекси оила гуфтагие ки моликияти ҳар кадоме аз онҳо. Мисол мегирем, агар ҳар молу мулке ки то акди никоҳ ба зан ё ба шавҳар тааллуқ дошт, ё ки инчунин молу мулке ки дар рафти зиндагӣ ҳамчун мерос ё ки ҳадия ба зан ё ба шавҳар дода мешавад, ин моликияти ҳар яки онҳо ҳисоб мешавад. мерос ё ки ҳадия моликияти муштарак ҳисоб намехӯрад, яъне пас аз ҷудошавӣ мерос ва ҳадия тақсим карда намешаванд. ғайр аз ё ҳар молу мулке ки дига ба даст меёранд, пас аз ҷудошавӣ баробар тақсим карда мешаванд. ҳама тарафа навистай: як дастгирӣ кунед канали моро.
канали ҳами бародарро дастгирӣ кунен, бидроин тамошо кунен чӣ дора. Рости гап ман намедонам чӣ дора ва ҳамин комментарияро нависонда ман хондам. Ваҳоб Олимов нависад: салому алейкум акай Сорубон, хубен? Тинҷаин ҳамин саволи мара ҷавоб мегуфтен. Ман патент дорам областной, ҳамира шаҳрӣ кунем айсар кардан дар кора ёки Алиш Пешакир Аҳмад. Яъне агар подмосковӣ дар шумо бошен, Москваро дар назар дошта бошен, и мақсад мешава ки просто мера Алиш мекунӣ. Ана агар дар дигар шаҳрҳои Россия қарор дошта бошен, мисол Питерда дар ягон аму ҷоҳои дурдаст қарор дошта бошен, ба шаҳри Москва омаданӣ бошен, дар ин ҳолат аз сари нав ҳуҷҷат месупорен. Доған нависад: салом брат, 1994 мебаранд хизмат, саволи мара ҷавоб медодӣ, раҳмат ба ҷавобат. Агар ки 28 сола шидагӣ бошӣ намебаранд, ва агар айни ҳол 27 бошӣ дар ҳамин призифе ки тирамоҳӣ оғоз мешава ба хизмат даъват мекунанд. Баха нависад: салому алейкум ака, ай Тоҷикистон рафта мешава через Узбекистон Россия, паспорти вид на жительство дорам, кучи мегирка. Бале мешава, основания боша бе ягон монеагӣ сарҳада мегзарӣ мерай. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномамона ҷамъбаст мекунем ва агар ягон саволи дига дошта бошен дар комментария саволотона метавонен бинависонен ё ки дар инстаграми мо обуна бишен, дар уҷарам ҳамсуҳбат шида метавонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.